ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. бинандагони гиромӣ, нахуст мутаваҷҷеҳ бошед ба қарорҳои раиси шаҳри Панҷакент. қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи гузарондани амалиёти Кӯкнор 2025 мутобиқи моддаҳои 19 ва 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, моддаи 57 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, супориши роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 апрели соли 2025 ва дар асоси қарори раиси вилояти Суғд аз 28 майи соли 2025 таҳти рақами 149 дар бораи гузарондани амалиёти Кӯкнор 2025 бо мақсади ҳамоҳангсозии фаъолияти раёсату идораҳои дахлдор ва мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати пешгирӣ ва ошкору нобуд сохтани растаниҳои нашъаовари худрӯй ва ғайриқонунӣ киштшуда қарор мекунам. дар давраи аз 1 июл то 30 ноябри соли 2025 дар ҳудуди шаҳру деҳоти Панҷакент амалиёти Кӯкнор 2025 гузаронида шавад. ҳайати ситоди кории шаҳрии амалиёти Кӯкнор 2025 тасдиқ карда шавад. дар ҷарони гузарондани амалиёти Кӯкнор 2025 бо мақсади таҳлил ва ҷамъбаст аз ҷониби ситод ҳармоҳа ба ситоди шаҳрӣ маълумот аз рафти корҳои иҷрошуда пешниҳод карда шавад. ҳангоми зарурат баргузории ҷаласаҳои сайёри ситоди корӣ дар маҳалҳое ки дар онҳо вазъи нашамандӣ мураккаб арзёбӣ мегардад ба нақша гирифта шавад. барои ташкили кор, назорат ва ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти дахлдории ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои низомӣ ва идораҳои маҳаллӣ дар назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ситоди кории амалиёти Кӯкнор 2025 ташкил ва гурӯҳҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҷиҳати аз назар гузарондани заминҳои назди ҳавлигӣ, хоҷагиҳои давлатӣ ва иҷоравӣ сарфи назар аз шакли моликияташон таъсис дода шаванд. хароҷоти вобаста ба гузарондани амалиёти Кӯкнор 2025 аз ҳисоби маблағҳои дар сметаи хароҷоти идораҳои дахлдори шаҳр ба ин мақсад пешбинишуда амалӣ карда шавад. шӯъбаи раёсати агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, шӯъбаи дар шаҳри Панҷакент будаи раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, хадамоти гумруки шаҳр, нақшаи ташкил ва гузарондани амалиёти Кӯкнор 2025 ва маҳалҳои ҷобаҷокунии дидбонгоҳҳои доимӣ ва сайёрро ҷиҳати бастани роҳҳои интиқоли ғайриқонунии маводи нашъаовар дар ҳудуди кишвар ва аз тариқи сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент муайян намоянд. баҳри пешгирии суистеъмоли маводи нашъаовар ва ҷиноятҳои вобаста ба муомилоти ғайриқонунии маводи нашъаовар аз ҷониби шӯроҳои ҳамоҳангсозӣ оид ба пешгирии суистеъмоли маводи нашъаовари шаҳр, ташкилотҳои дахлдори давлатӣ ва ғайридавлатӣ, чорабиниҳои маҷмӯӣ пешгирикунанда, таблиғотӣ ва маърифатӣ дар байни аҳолӣ, ҷомеаҳои меҳнатӣ ва муассисаҳои таълимӣ гузаронида шаванд. шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди садо ва симо дар шаҳри Панҷакент, рӯзномаи маҳаллии Зарафшон чорабиниҳоро ки дар ҷараёни амалиёти Кӯкнор 2025 гузаронида мешаванд ба воситаҳои ахбори омма инъикос намоянд. мақомоти дахлдори ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомӣ, сардори ситоди кории шаҳр то санаи 5 декабри соли 2025 оид ба чораҳои андешида дар ҷараёни амалиёти Кӯкнор 2025 ва аз фаъолияти худ мутобиқи намунаи замимашуда ба шӯъбаи раёсати агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент маълумоти муфассал пешниҳод намоянд. ситоди кории шаҳрии амалиёти Кӯкнор 2025 то санаи 10 декабри соли 2025 ба раиси шаҳр ва сардори ситоди кории амалиёти Кӯкнор 2025 маълумоти муфассал пешниҳод намояд.
қарори раиси шаҳри Панҷакент аз 10 июни соли 2024 таҳти рақами 201 дар бораи гузарондани амалиёти Кӯкнор 2024 аз эътибор соқит дониста шавад. назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи муовини раиси шаҳри Панҷакент гузошта шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи ташкил ва баргузор намудани озмуни роҳбари синфи сол мутобиқи моддаҳои 19 ва 20 қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар асоси қарори раиси вилояти Суғд аз 21 майи соли 2025 таҳти рақами 141 дар бораи ташкил ва баргузор намудани озмуни роҳбари синфи сол бо мақсади беҳтар ба роҳ мондани фаъолияти эҷодии омӯзгорон, такмили малакаву маҳорати касбӣ, тарғиб ва паҳн намудани таҷрибаи пешқадам, дарёфт ва ҳавасмандгардонии омӯзгорони эҷодкор, баланд бардоштани мақоми омӯзгор дар ҷомеа ва дар асоси қарори раиси вилояти Суғд аз 21 майи соли 2025 таҳти рақами 141 дар бораи ташкил ва баргузор намудани озмуни роҳбари синфи сол қарор мекунам. соли 2025 ва солҳои минбаъда дар шаҳр озмуни роҳбари синфи сол баргузор карда шавад. низомнома, ҳайати комиссияи тадорукот ва тарҳи хароҷоти озмун тасдиқ карда шаванд. шӯъбаҳои маориф, рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи шаҳр, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди садо ва симо, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳр барои дар сатҳи баланд баргузор намудани озмуни мазкур чораҳои зарурӣ андешанд. шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент иҷрои талаботи қарори мазкурро таъмин намуда, ғолибони даври дуюми озмунро аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ ҳавасманд гардонад. ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди садо ва симо дар шаҳри Панҷакент рӯзномаи маҳаллии Зарафшон супорида шавад, ки ҷараёни баргузории озмунро тариқи воситаҳои ахбори умум сари вақт инъикос намоянд. шӯъбаи маорифи шаҳр аз ҳисоби маблағҳое ки барои шӯъба дар соли 2025 пешбинӣ шудаанд, маблағҳои заруриро барои баргузорӣ ва мукофотоидани ғолибони озмун тибқи замима ҷудо намояд. назорати иҷрои қарор дар бораи ташкил ва баргузор намудани озмуни роҳбари синфи сол ба зиммаи муовини раиси шаҳри Панҷакент гузошта шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. бо мақсади тарғибу ташвиқ ва мавриди амал қарор додани дастуру супоришҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гурӯҳи корӣ аз ҳисоби роҳбарон ва кормандони масъули мақомотҳои ҷумҳуриявӣ бо фаъолони шаҳри Панҷакент мулоқот доир намуданд. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҷомеа дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент машварат доир гардид. дар он вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон Музаффар Ашӯриён, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Зариф Ализода, раиси комиссия оид ба назорати дастур ва ташкили кори маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Шӯҳрат Ғанизода, профессори кафедраи ҳуқуқи ҷиноятӣ ва муқовимат ба коррупсияи факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон Тақдиршо Шарипов ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода иштирок ва суханронӣ карданд. зимни машварат баромадкунандагон пиромони нақши сиёсати давлатии ҷавонон, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҷавонон, даст ба ҷиноят задани наврасону ҷавонон, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои экстремистӣ ва террористӣ, нуктаҳои асосиву муҳими паёми роҳбари давлат ба Маҷлиси миллӣ, Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва тарғибу ташвиқи мавзӯъҳои он, дуруст истифода бурдани телефони мобилӣ ва аз тарафи волидайн назорат бурдани он, истифодаи иттилооти рақамӣ ва зеҳни сунъӣ, ташриҳи тағйиру иловаҳо ба кодексҳои маъмурӣ ва ҷиноӣ оид ба истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ибрози андеша карданд.
зикр гардид ки тарбияи фарзанд аз рӯзҳои аввали ба дунё омаданаш оғоз меёбад ва аз ҳамон лаҳзаҳо бояд дар таълиму тарбияи кӯдак масъулияти бештар зоҳир кардан зарур аст то дар оянда шахси ватандӯсту соҳиби хират ба воя расад. аз ин ҷост ки ҳукумати кишвари маҳбубамон бо мақсади баланд бардоштани нақши падару модарон, муассисаҳои таълимӣ ва аҳли ҷомеа дар таълиму тарбияи кӯдакон қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдакро дар таҳрири нав таҳия ва мавриди амал қарор дод. таъкид гардид ки ҳанӯз санаи 28 декабри соли 2024 сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ирояи паём ба Маҷлиси олӣ зикр намуда буданд. ҷиҳати вусъат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт пешниҳод менамоям ки солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шавад. ба гуфтаи коршиносон ин ба рушди соҳаи саноат, бозори ҷаҳонӣ мусоидат мекунад. инчунин бо ёрии технологияҳои рақамӣ аз қабили интернет, замимаҳои мобилӣ ва платформаҳои тиҷорати электронӣ ширкатҳо ва соҳибкорон метавонанд ба бозорҳои байналмилалӣ ворид шуда дар миқёси ҷаҳонӣ молу хизматрасонӣ пешниҳод намоянд. вобаста ба мавзӯи самаранок истифода бурдани нерӯи барқ низ ибрози андеша карда шуд. қайд гардид ки мутаассифона имрӯзҳо дар самти истифодабарии қувваи барқ қонунвайронкуниҳои зиёд ба назар мерасад. дар робита ба ин масъала сарвари давлат ҳанӯз санаи 15 апрели соли ҷорӣ ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйир ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон имзо гузоштанд. ҳадафи ба имзо расонидани қонунҳои мазкур ин таъмини мунтазами аҳолӣ ва корхонаҳои ҷумҳурӣ бо нерӯи барқ сарфакорона истифода намудани он мусоидат дар самти пешгирии талафот ва дуздии қувваи барқ мебошад. ҳамзамон сарвари давлат супориши қатъӣ доданд ки барои кам намудани талафоти нерӯи барқ ва истифодаи самараноки он ҳамаҷониба чораҷӯӣ карда шавад. аз ин рӯ барои ҷорӣ намудани назорати ба ҳисобгириву истифодаи дурусти нерӯи барқ агентии назорати давлатии энергетикии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд ва барои вайрон кардани қоидаҳои истифодаи нерӯи барқ ҷавобгарии маъмурӣ ва ҳатто ҷиноятӣ низ муқаррар шуд. дар интиҳои машварат раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҳозирин оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Панҷакент давоми 5 соли охир маълумот дода аз корҳои созандагиву бунёдкорӣ ба муносибати 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон гузориш дод. раиси шаҳри Панҷакент вобаста ба масъалаҳои дар машварат баррасӣ шуда андешаву мулоҳизоти хешро баён намуда изҳор дошт ки аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва дигар сохторҳои дахлдор бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳо ва вазифагузориҳои сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тадбирҳои ҳадафнок амалӣ мегарданд. чанд нафар иштирокчиёни машварат перомони баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, татбиқи нақши сиёсати давлатии ҷавонон, пешгирӣ аз ҷинояту ҷинояткорӣ ва дигар масъалаҳои мубрам андешаву мулоҳизот ва пешниҳодоти худро арзёбӣ карданд. гузориши Муниса Атамуллоева ва Шоҳусайн Солеҳов. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушди ҳунарҳои мардумӣ дар асоси қарори раиси шаҳр аз 2 декабри соли 2024 таҳти рақами 421 дар бораи таъсис ва ҷудо намудани грантҳои раиси шаҳр ҷиҳати дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории ҳунармандон барои солҳои 2025-2026 барои соҳиб шудан ба грантҳои раиси шаҳр дар соли 2025 байни ҳунармандон озмун эълон менамояд.
озмон мутобиқ ба низомномаи ҷудо намудани грантҳои раиси шаҳр баргузор шуда, дар он ҳунармандон сокинони шаҳри Панҷакент ки лоиҳаҳои таҳия намудаи онҳо ба дастгирии соҳибкорӣ, баланд бардоштани фаъолнокии ҳунармандон, ташкили ҷойҳои нави корӣ, рушди ҳунарҳои мардумии сӯзанидӯзӣ, зардӯзӣ, армухонсозӣ, кулолгарӣ, чӯбкорӣ, ресандагӣ, рассомӣ, дигар намудҳои ҳунарҳои халқӣ нигаронида шудааст, иштирок карда метавонанд. Грантҳои раиси шаҳр аз 7 грант ҳар кадом ба маблағи 10 000 сомонӣ иборат аст. хоҳишмандон маълумоти иловагиро оид ба таҳия ва пешниҳоди лоиҳа барои соҳиб шудан ба гранти раиси шаҳр ва дигар масъалаҳои вобаста ба иштирок дар озмон аз шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ё тариқи телефонҳои 53 94 92 642 7042 гирифта метавонанд. Рақамҳои телефонро такрор мекунам: 53 94 ва 92 642 7042. муҳлати пешниҳоди лоиҳаҳо барои соҳиб шудан ба гранти раиси шаҳр то санаи 1 сентябри соли 2025. барномаро идома медиҳем. дар ҷаласаи навбатии шӯрои мутобиқсозии методӣ оид ба таълим ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони назди раиси шаҳри Панҷакент фаъолияти шӯро дар нимсолаи аввали соли равон баррасӣ гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши ҳамкорони мо. мутобиқи нақшаи корӣ дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи навбатии шӯрои мутобиқсозии методӣ оид ба таълим ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони назди раиси шаҳр баргузор шуд. дар ҷаласа раиси шаҳри Панҷакент, раиси шӯро Абдухолиқ Холиқзода, прокурори шаҳри Панҷакент, мушовири адлияи дараҷаи 1 Искандар Раҳматзода, раиси суди шаҳри Панҷакент Рустам Юнусзода ва дигар аъзои шӯро иштирок варзиданд. зимни шунидани гузориши котиби шӯро оид ба рафти иҷрои нақшаи фаъолияти он дар нимсолаи аввали соли равон ва мудири маорифи шаҳри Панҷакент вобаста ба пешгирӣ намудани ҷинояткорӣ ва ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғон таъкид гардид, ки тибқи нақша дар давраи ҳисоботӣ бо мақсади вусъат бахшидани корҳо ҷиҳати баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, тақвияти ҳамкории шаҳрвандон бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар самти пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноятҳо, аз ҷумла дар самти мубориза бо терроризму экстремизм, коҳиш додани ҷинояткорӣ ва ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғон, танзими ҷашну маросим ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз корҳои муайян анҷом дода шуданд. дар ҷаласаи шӯро аз ҷумла таъкид шуд, ки соли дуюм аст тавассути телевизиони Симо ва радиои Садои Панҷакент бо иҳтикори прокуратураи шаҳри Панҷакент барномаи вижаи маърифати ҳуқуқӣ таҳия, намоиш ва шунавонда мешавад, ки он барои баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, шарҳу изоҳи қонунҳо аҳамияти хеле калон дорад ва минбаъд роҳбарони тамоми соҳаҳо бо ин барнома ҳамкориро ҳаматарафа густариш бахшанд. дар ҷаласаи шӯро нотиқон бори дигар изҳор доштанд, ки барои боз ҳам вусъат додани корҳо ҷиҳати беҳдошти маърифати ҳуқуқӣ, пешгирии ҳар гуна қонуншиканӣ ва ҳуқуқвайронкунӣ, аз ҷумла дар байни ноболиғон, таваҷҷӯҳ ба таълим ва тарбияи наврасоне, ки волидонашон ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан ва ё дар хориҷи кишвар қарор доранд ва дигар масъалаҳои марбута ба тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон бо пешниҳоди дастуру супоришҳои мушаххас нақшаҳо муайян шуданд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Талабшо Тошев. ба масъалаҳои вобаста ба ҳифзи муҳити зист ва истифодаи мақсадноки замин, роҳбарони бахши ҳифзи муҳити зист ва кумитаи идораи замин ба саволҳои намояндагони васоити ахбори омма ҷавобҳои мушаххас доданд. ҳифзи муҳити зист ва истифодаи замин.
پیرامون این مسائل مهم در نشست مطبوعاتی است. سردار شعبه حفظ محیط زیست شهری پنجکند شهرت جان اسماعیل زاده، معاون رئیس کمیته اداره زمین شهری پنجکند استماف محمد ظهور به سوالهای نمایندگان وسایط اخباری عامه جوابهای مشخص دادند. از روی اطلاع شهرت جان اسماعیل زاده دوام نیم ساله اول نسبت به 384 نفرانی که قانونهای حفظ محیط زیست را ویران کردند پروتکل‌های حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده آنها به مبلغ 148,800 سومانی جریمه بندی شدند. برای رسانیدن زیان به طبیعت از تشکیلات و کارخانه‌ها و شهروندان در مجموع 810,150 سومانی مبلغ ضرر رویانیده شد. با مقصد توسعه و آزاد نگاه داشتن محله‌های اهالی‌نشین، حدودهای شهر و دهات، ساحل‌های و دریاها، کانال و جویبارها و جلب بیشتر شهروندان در بهتر نمودن وضع سانیتری و اکولوژی محیط زیست هر روز شنبه در قلمرو شهر و جماعت‌های دهاتی پنجکند اکسیه‌های تازگی محل، تازگی شاهراه و تازگی ساحل 2025 اینچنین عملیات هوایی تازه گذرانیده شده است. شعارها و آویزه‌ها بخشیده به 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار 2018-2028 و دایر به اعلان گشتن سال 2025 سال بین المللی حفظ پریخ‌ها در حدود شهر و دهات نصب کرده شدند، گفت سردار شعبه حفظ محیط زیست شهر. او در ادامه اعلام نمود که البته ترغیبات و تشویقات یکی از عامل‌های مهم پیشرفت کار حسابیده شده در آینده در این سمت تعدادی چاره‌بینی‌ها زیادتر کرده خواهد شد. معاون رئیس کمیته اداره زمین استماف محمد ظهور اظهار داشت که در نیم ساله یکم سال 2025 وابسته به 187 قانون شکنی‌های زمین پرونده‌های حقوق ویرانکنی مأموری تهیه و مبلغ 90,000 سومانی جریمه‌ها ستانیده شد. گزارش مرتبه رحمان و طلبشاه تاشف. در شهر و دهات پنجکند دختران و بانوان به احیای هنرهای مردمی توجه خاصه ظاهر نمودند. گزارش نوبتی برنامه این موضوع را ادامه می‌دهد. متوجه باشید. پنجکند یکی از شهرهای قدیمی تاجیکستان بوده دوام هزار ساله‌ها در این خطه تاریخی در برابر رشد کشاورزی، شهرسازی و هنرمندی رشد کرد که نمونه‌های آنها در آثارخانه‌ها حفظ شدند. مورد ذکر است که نسل‌های امروزه پنجکند باستانی عنعنه‌های نیاگان را به طلبات زمان معاصر ادامه بخشیده، نسل‌های جوان را در روحیه احترام گذاشتن به کسب هنرهای مردمی تربیت می‌نمایند. ساکن محله قینر شهر پنجکند دلبر فیضیه و یکی از بانوهای هنرمند این شهر باستانی به شمار می‌رود که محصول دستان اعجازکار او در نمایشگاه‌های شهری، ولایتی، جمهوریوی مورد بهای بلند قرار گرفته است. گروه ایجادی ما به منزل بانی هنر تشریف آورده بار دیگر به خلاصه آمدند که دلبر فیضیه و در حقیقت دستان ماهر و اعجازکار دارد. از صنف 4 هنر بافندگی من پیشتر خانه پیانیرو میفتم، همونجا به معلمه روس الکساندرونا آنیا یاد دادگی. هنر من از همون کس آمیختگی. از همونجا علاقه من به مهر هنر دلم به جو شد. بعد سال 1984 در فابریکه هنرهای زیبا کار فعالیت کرده. در اونجا من هنری بافندگی دوام دادم تا سال 1988. بعد از سال 88 معلمه مینوقووا بسره پیشتر رئیسم بودم. 10 نفر دختر گفتن که بیایتون گفتن هنری دوزندگی یاد گیرید. بعد هم 10 نفر دختر فابریکه هنرهای زیبا در اورتپا فابریکه بود. اینجا فابریکه هنرهای زیبا فیلیالش بود. همجا رفتم ما 3 ماه کورس دوزندگی یاد کردیم. اومده 5 سال ما در اونجا در فابریکه دوزندگی کار کردیم. فابریکه بعد همین هنری دوزندگی دیگر رو به یاد دادیم. بعد از این علاقه مهر هنر در دل من جا بود. من دیگر هنرهای آمیختم خودم. هنری بافندگی، گلدوزی، مهر بافی، دوزندگی، قالین بافی، زردوزی، آدرس بافی.
16 سال مؤسسه تحصیلات الهی کار کرده. اونجا من هنرهای بافندگی و گلدوزی و قالین بافی، دوزندگی، زردوزی یاد دادم شاگردا بر. زیاده از 1000 تا زیاد شاگرد آوردگی من. 2 سال کالج آموزگاری به محفل هنرهای مردمی شدم. اونجا هم با من همین هنری دستی یاد دادگی. همین دانشجوها به 4 سال مکتب صنعت به کار کردم. در اونجا هنری دوزندگی یاد دادم شاگردا به. من نفقه برفتم، من تا حال هنر میکوبم، هنر میجویم. حال من از هنر سیر نه. من تا حال هنر میکوبم. طور در بالا تاکید شد بانوی هنر 10 نفر دختران و زنان را به آموزش نازکی‌های بافندگی، مهره بافی، قالین بافی، زردوزی، گلدوزی، سوزن دوزی، لباس‌های عروسی جلب نموده آنها از استاد خویش سپاسگزار میباشند. زیاده از 4 سال من مشغول هنر هستم. من را به این کار جدیاً یاد دادن. هر روز از مکتب آمده ما منچاق بافی، سمکچی و همخیت زارو می‌بافتیم. هنر این بانوی هنر در شهر پنجکن معروف و مشهور است و نمایندگان مقامات دولتی و دیگر کارشناسان به مهارت او بهای سزاوار دادند. با ابتکار اساسگذاری سال وحدتی ملی پیشوای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سال 2018 سالی رشدیده‌ها و هنرهای مردمی اعلام گردید که بانوان و زنان شهر و دهاتی پنجکن بسیارتر به هنرآموزی میل و رغبت نمودند. اپی دلبر از عائله هنرمندان می باشند. در این هنری دستی با مهره بافی، با تیار کردن سمکچه ها از مهره و با تیار کردن دستدوزی ها، گلدوزی ها، ادرس بافی، قالین بافی شاگردان زیادی با اون کس کار میکنند. از روی اطلاع دلبر فیضی و او از دستگیری‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت احیای هنرهای مردمی سرفراز بوده، تاکید کرد که سال 2012 برای رونق فعالیت هنرمندیش به دریافت گرانت رئیس ولایت سوخت شرفیاب گشته است. واقعا در شهر باستانی شهر پنجکن بانوان هنرمند چون دلبر فیضیه و میتوانند برای به احیای هنرهای مردمی فرا گرفتن نسل‌های جوان سهم ارزنده گذارند که این یک عامل قدیمی بودن ملت تاجیک و معرفی میراث فرهنگی ما در عرصه جهانی میباشد. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه تلویزیونی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما در روزهای استراحتی خوش و با فراغت را خواهانیم. خیر، سلامت و سربلند باشید.